Кули подписчиков канале Коля Тазы. Алейкум салам. Салам. Номеро инстаграме дурен Коля таҷик менависен. Ҳамунҷа номероро меёбен. Кадоми лайк канал ҷиқидай бародаро буҷиқена бисёри сарҷам шавем ҳама каса. 100 нафарем. 41 таг лайк. Ай бай бародаро. Алҳамдулиллоҳ. Зади гап нест лайка ба шата зади. Гап надорам. Салом бародаро. Чикидем лайка. Гап нест. Салом ба ҳама бародарои ки навдуром ана. Салом брат ина ака. Акнем акаҷон. Салом бародар меҳрубон. Салом ҳама каса бародарҷоно. Машаллоҳ 147 нафар шудем. Лайкам занен охи бародаро. Я тоҷик да фремон када гашта. Пула надода. Я видео ки рӯи ки успеҳ накардестем бародаро. Лайка ба наски задам. Не, я дастгирӣ накардем ҳамин 85,000 қариб 86,000 шудем. 14,000 дига я дастгирӣ дига кунем бародарҷоно ҳамин 100,000 шавем. Зинда бошӣ гӯ брат. Зинда бошӣ братҷон. Салом алейкум бачаҳои Кӯйбеш. Зинда бошем бародарои Кӯйбеш. Зинда бошӣ гӯ. Зинда бошем. Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом бошӣ комрон. Зинда бошӣ ака. Ха. Салом шарияту базнами бачаҳои фаъол. Салом. Гап надорум ака барои лайк занем. Зинда бошем. О, Рауф аз Алло. Руслан, Слушаю тебя. брат, короче, я сейчас набрал ее, разговаривал. Завтра вот он 15 тысяч отправит после работы. Брат, я насчет этой темы давно разговариваю. 15 тысяч, это он давно обещал, брат. Это очень мало. Братуха, мало, не мало. Я тебя наберу, родной. Наберу я тебя. Да. Я бачака беад кидати безеб кадагиам бечора на ҷои хов дора на ҷои на ягон хурданӣ дора омда харид кардам. Хонам оварда мондагӣ муша Подмосковда як хона дорум ҳаминҷода. Фақат турко кидат кадагиам шуна эдими ҳаваи бародаро бахшиши зиёд. Занг назанен, фақат смс кати рӯӣ кинен чӣ мушкилия, чӣ гапа, чӣ хабара ватсапда. Иншаллоҳ айдаст он омадагиша аввалаш худованд сабаб мешем мегирем метем бародарҷоно. Просто дастгирӣ кинен. Итак ҳама чиро тамошо мекунен ҳамин. Манам дастгирӣ кинен чӣ кор намекунам. Ай куҷои ишор мешавем? Айдараи Алмосӣ. Зинда бошӣ гӯ. Зинда бошен ҳама каса бародарои аҳли ислом. Ай куҷои ишор? Айдараи Алмосӣ бо мегӯм ай қишлоқ мешавам. Салом ай қишлоқи Гулдара. Зинда бошӣ гӯ. Боши ака боши ҳама каса
زنده باشین باشی برا زنده باشی از مسکن گاب نیست همه کسا می ندارم لایک زیر کنین که تو دیگه برادرها هم بدوره ببینم سلام شیر بچه های از طرف شن بستانی باشی شیرین اربا پیش اگه درایزول میشم گو برا خورشید جان سلام اگه درایزول میشم باشی بوی که میشه سنت پرسه بچه های قمسنگی اما وقت خطی تنکه گاب ندارم بچه های قمسنگی دارم سنت گفت که صفر ما گفت دامه ننزیرم گاب زنگو صفر تا گفت دامه ننزیر گاب زنگو صفر گاب زدیم مگه که پلاکی باشن هم اکنه مگه سنت تا بوی دارم همینه نی شخصی خطای برادی خوش میکنم زنگ نزنیم کنم باید داد دارم نگه جای برام تنش مورد زن زده همین راستا همه سوال دا یک یورا جواب دادن نمیتونم қалайсиз яхши салому алейкум бародар азиз коля таҷик бародар ҷо последнее время дига хел шудем мо як коля таҷик мешинохтем ба ин нест ба хиёломтон ҳай кадом сабаби халӣ фикр мекунем саломанами чор сағирой клуби зинда бошем бародарои клуб экономиротате коля таҷик instagram.com именависа иншааллоҳ номероро метиҳем ҳамуҷо путина бугу ҳа бача чӣ ками дорем охи мо ай путин ваям одамай маям одам ҳама каса барои бародарои нав дуромадагӣ як бор дига салому алейкум ҳамин лайка таги 1 миллион даби хизонат ту дига бародароям будура серинари радной хеле коля салом алейкум бачаҳои 5 зинда бошем бародарои 5 акай коля лайк шапака ислам гап надорум салом коля сози бародар шикри аллоҳ ҳамака да салом бародарои аҳли ислом дӯсто душмано ҳама да салом алейкум акай коля лайк шапака гап надорум уздар ширина салом салом чӯ карди радна зинда боши ака салом аз номи бачаҳои ёвон зинда бошем бародарои ёвон салом қабодиён салом бугу салом алейкум бародарои қабодиён зинда бошен брат безеб карди аммо балонора дарондем бародаро кадоми чӣ минени дора минени шахсии хичай может мара правильно мефаҳмен может мара неправильно мефаҳмен аку ҳамиҷада ман фикр мекунам ҳама бояд мара правильно фаҳма дар таги комментария нависен кадоме ки мара правильно мефаҳма омадак мошини мая лабаҳоиша шикаст ман 3 рӯз фақат шишаю шишабача ҷамъ кардагим якумш дуюмш ман рафтум балонош ака фондум ягон ҷои чизиш нестай фақат илтимос аямад лишни гап назанен ақоратҳои лишни накунен бародар худо ба шукр гап мезанам худом ягон гар чашми тарс надорум а ягон зоти шариф шенинарда конам гап нестай зинда бошем сози брат созай об рехтем ова хай худам нарехтам шогирдо рехта худам нарехтам беҳтарин кардӣ охи намедонам яхе одамо ақорат менависа яхе одамо мега беҳтарин кардӣ бародаро як мақсад шумо чӣ хел воспринимат мекунед намекунед намедонам
یا типа шоу боринай мақсад омадан зараршона расондан рафтем зарармона расондем ягон ҷои чизш неста дига ягон ҷои ҳақорати ҷанг ҷанҷолш неста бой мегай на бой дама розим бародаро бой наброхта фазор накун охи я хеле набро мега я хеле тарсиди мега ба худо қасам намедонам гапи кира уже дар ҳамин зиндагӣ бигирам ҳама вақт одамзод фикр мекунам калаи худиш кати бояд кор кунам ай вақте ки худам мешиносам дар ҳамин мардуми мо ҳақорат аста очута фалон кунам апата фалон кунам хоҳарта фалон тоҷик ба тоҷик шуда ҳамин ҳақорат гум намешавад мумкин будаю бой биромадан мумкин набуда хорошо намебироем бой чуба ҳақорат гум намешавад чида ҳечка гап намезанад ки мақсад биё ҳамин ҳақората дига накунем касе ҳақорат мекунад номарди номардтарин одама салом алайкум ай санкт петербург чӣ хеле сӯзе саломати хуба какола шукри аллоҳ ҳама каса я бор дига салом алайкум бародарои аҳли ислом кадоме ки нав даромадага зинда бошен гапто надорум 240 та лайка задем миннатдорум якум хоҳиши ман ки ҳамин ҳақорат дар байни мо тоҷико рава на ҳақорат кунем на бо яко гап неста бародаро комментария да нависем инени каси зиёд боша ҳамура мехонем реально отвеча метиҳем даже дастгирӣ вақте ки ҳамаи блогерҳо я фикр мешаванд як ҷо чақчақ мекунанд як ҷо мешинанд мақсад ҳама вақт мешавад дастгирӣ якдигара дастгирӣ кардан кабата арзанда нест бо ба худатон марди гап неста зинда боше кадоме ки дастгирӣ мекунад кадоме видеоя падилитса мекунад худованд дастотон дарда набина бачаҳоё чо салом бародар чи шукри аллоҳ кор боро ҳама хуб аст шери аллоҳ бародарҷоно як бор дига ҳамада эҳтиромона хоҳиш мекунем фикр накунем ки мақсад телефонотона намебардорем ҷавоб наметиҳем ай сабаби бисёрот занг мезанем ҳамура дар ватсап ё галасавой роӣ кунем ё ки нависта роӣ кунем иншааллоҳ вақт соат шуд ҷавобшам мегирем саросема нашавем бениҳоят як хеле сахт саросемае ки 2 сол 1 сол 3 сол 4 сол ждат кардагем як рӯз 2 рӯз ҷавоб ки надодан дарав занг мезанем беотказ я фикр кунен галасавой роӣ кунен нависен ана кадомеда ки номер дар кора кадоме ки ягон мушкилӣ дора айдастмон иншааллоҳ омадагиша кардастем ҳаморам правилно фикр кунен мақсад успед намекунем ки як рӯзда кори ҳамаро буд кунем салом алайкум нари на гап надорум дар алмосин ана фикри маям бикунем бародаро нервиё гарани хароб шудага сахт хароби бад шудага нервиё ана кай казан мебиёй кай ки файрод кунӣ брат инстаграмда коля таҷик менависем спартификаи сафед тоқӣ дорум да сарам имина ҳамун ман дарои ма 15-20 та инстаграм мекардагам мақсад гуфтам 4500 подписчик дорум қариб дар инстаграм бой аҳмад карне мешавам карне занг задем бародаро 300 000 мега ростӣ гап бози нест шароит ки бой авоя мамонам мардак бори минен ётона нависед дар комментариҳо ина яка савол дода ки бой аҳмад карне мешавам аҳмад агар гӯш кардаиста бошӣ бародар фикр ки мақсад уна номероша дори қатӣ чақчақота ки 300 000 хай қимати бадай барои карне хай бо бинхидат минениётона нависе бародаро бои аҳмада қатӣ карне
کدام روزیه کدام چی میدنی داره نویسین کامنتاریو دا برادر تاگ любой ویدیو دا نویسین اکا نمرتون از خیلی گیریم اینستاگرام دا بو میگم برادرو نمره ما دا کسی در کور هسته اینستاگرام دا می نویسین سلام علیکم اکا نم خیلی مشکلی دارم نمره در کور مشکلی تو ننویسین برادرو یا خیلی زنگ میزنن میگن همین پرابلم ما حل کدامتون یا نه میگم نه خفه میشم کدام پرابلم های من نمیدونم اوخی خیلی توبه کدام خدا نمیدونه چند سوم پولی کوری تو موندگه زنگ میزنه اکا التماس بیو اکا بیو پولی کوری موندگه اول نویسه جو شروع ایامت خویش میکنم که نویسین چند روز کار کردگین روزی کوری تات باید بدونی اما چند ساعتی کوری کردگی چند روز خدمت کردگی چند سوم پولای ساعتی کوری چند سوم همه امیرا باید هر یه ایت بدونه برادر جونو یا خیلی نمیدونه ساعتی کوری یا برادر امروز میگم چند سومی ساعتی کوری میگه 2700 ای برادر میگم خیلی ساعتی کوری در یگون جو نیستن نه هسته میگه اکا ایما 2700 ساعتی کوری من میگم مردمی هستند 20000 گرفته استن میگه پولی کلان وعدتون میتاز نجید فریبتون میکنه برادر ایشم احتیاط کنین بیماش گفته بوی میبرم گفت بوی میبرم در جون دیلی ما زد اینا یا 5 میلیون برای بوی اینا همه در زور شد میکنم یا 5 میلیون میبرم اتیا میرم بوی میبرم یا که 5 ماه اینا می کاری که ما کرده استم همین کاری ما را بکنم 5 ماه اینا بپل اینا میهوزی کاری که ما کرده استم همین کار را در پیتر بکنم ویدیو کردم یا موده یا ویدیو میکنه 2 ویدیو میکنه چند ویدیویی که میکنه اینا میروند مقصد اینا همین کارو را بکنه کی روزیه ایشدام کامنتاری دادن نویسین ولی با فکرم خفه میشه خیلی فرق نداره ما حقیقت چگاه میزنم ما در فرق نداره خفه میشه نمیشه خوش بچه های اون بوی اتمینیت شوان خوش بچه های اون بوی اتمینیت شوان برادر هم اتون نویسی در کامنتر یا نویسی برادر بوی که کلا بو گفته استم بوی 5 میلیون بیارتی امروز بوی میزنم فرق ندارم میبرم ریال نماگاو میزنم یگان دروغ پروغ نیست کسی فکر میکنه اما دروغ بوی گفتگیم که پیشاوت کردگیم خیلی فکر میکنه 5 میلیون یا که 5 ماه کار میکنه اکا بوی آمد کار نمیبکن آخه این قدر سون نداشتم اگرنی همون روزالی پیت رفتگی در آمد فیرود میکردیم بوی اثر میکردیم کرنه از آن زدیم 300,000 میگه پدلانه 300,000 پول ته میگه با بوی میشه کارش اکا کلیت را سر تا بیرون میکنه شیطانو بسیاره بوی احمد کرنه میشه بوی اطمینه الله صفی خیلی کسی چیزی که ایده داره ایده خوب داره مقصد نویسه کسی اطمینید بسیار بروی از نچید بوی اطمینید میکنه من خودم اگر که مقصد مردم جلانی مردم هم ببینیم کسی گوه که بوی برو میبرم گفتگیم اتی هم مردک بریم یگان جای عیب ایزوش یگان چی ما فکر میکنم خیلی نیستن کسی چی میننی دوره بو نویسم اکای کلا بیو همین جانگم مونه چی در کنم ما برادر من نگفتم اخی هم بوی ذاتی تو اکای کلا استاف کمونه همین بوی در کل نیسته بای عمر غیستلم برادر از او رحمت کلان خیلی خویش خطا گفتستی بیا ای همت خویش میکنیم نکنین همی اید مرغای و خروز اید شر اید پلنگ همه ما یا آدم هم یگون کس یگون زور نیسته بخدو قسم فقط ایا جز ایا الله ترسین تمام یگون ذات دیگرش نترسین یگون کس یگون چی نیسته بخدو اما دل گرده ایت دوری امور هم دوره ریش فشت دوری امور هم دوره اصلا همه یا آدم یگون کس یگون چی دیگر نیست
боя омада худат ташкил кун медоштум валлоҳ қасам 300,000 ҳози мебурдум мекардам ҳамин боя ҳаст ай кор бори хидмон катем бародаро братикаҷон илтимос занг назане намебардорам рост меги илтимос кор чӣ хеле коляту мелиса не худо нишонат я ака коля номеротон номером инстаграм да коля таҷик нависен кадомида ки дар корай сабр кинен вақти соатш мебиёй менависум бародар успед намекунам ҳамара як авра дабавит кунам шерои нар мара правильно фаҳме я дастгирӣ дига кинен ҳамин лайк ақаллан 500 лайк мунем дар кор нест ака коляҷон братан дуруж бошед дар кора ман валлоҳӣ қасам дар тоҷикистон ҳами сунната гуфта будам ки брат биё ҳамин блогеро бисёрӣ ҷамъ шавем ана фарқ надора ӯ кия чӣ кора неста бисёрӣ ҷамъ шавем ягон идеяҳои хуб гузаронем ягон корҳои хуб ташкил кунем мақсад ина ягон видеоҳои тарбиявӣ мақсад чӣ хел дар стройкҳо мардум кидат мешава инам хали видео бурорем ки розиай бачаҳо мақсад инам хали коро кунем беҳтарин мешава чем лишни кору бори дига бой аҳмад мешава ё не худо мо мусулмонем як бор худро ба ёд биёр то аз халқ чӣ мепурсӣ рост меги ака дар кор нестам ҷанг карда наметавонам айба боро тенҷа шукри аллоҳ мешавад тенҷа дастгирӣ кинен ҳами 100,000 шава кардем чӣ мешава ваъдатон метем ҳами 100,000 шава ягон камағала ягон ёрдами хуб мекунем иншааллоҳ аввалаш худованд калон гап намезанам коми чӣ фикре дорад чӣ ақидае дорад бига мақсад ягон дастгирӣ ягон кӯмаки кам ҳам боша як кӯмак мерасонем ягон одаме ки ниёзманда ба худо акаи коля шери надем матро бисёр тамошо мекунам зинда боше кадоме ки тамошо мекунед кадоме ки видеоя сразу поделиться мекунед лайк мемонед худованд хор нашавен кидат нашавен зинда бошен ҳама вақт зинда салом ба ҳама бародари тоҷик ҳам дастгирӣ кунед ҳамин канали додараки ман монетизатсияш ақаллан гирён кунед шерои нар 190 одамем ҳамин 180 кас ҳамаида бидурем подписатсия кунед ҷовид онлайн фикр мекунем ки ҳамун додарам мақсад корҳои хуб мекунад дастгирӣ халқ дай мақсад видеои мара монтаж мекунад мега ака мара сиз дастгирӣ мекунад мега ҳамин 190 касия бидурен илтимос аямад хоҳиш ҳамин ҷовид онлайн да як бор подписатсия кунед баъди ҳамин эфири ман биромада сози тинҷӣ бародари тоҷик шукри аллоҳ созум тинҷум ака кам ҳақоратота кам ки бас ки охи тоис кам куне ҳақоратота бас ки ака рекламат бепул ба худо қасам инам бепул медурян иншааллоҳ аввалаш худованд дастгирит мекунанд ака подписчикота сахт мехезонум як бор аввал ҳамин ҳақората бас ки бои суната баҷа чӣ болои сурата баҷа фаҳмидо хитт кардам брата дамавитт кардам дастгирӣ ака дигар накардастам ҳақорат ягон видео тамом ин ҳамин рӯз иборат ака аввалаш худованд комил эфирм ки кардам дуромадӣ иншааллоҳ дастгирит мекунам бародаро ай ҳамад эҳтиромона хоҳиш додаракам ҷовид онлайна дастгирӣ кунен тое ки видеои хидма монтаж кардастай мақсад студентай успед накардастем як дунё видео дорем
болои ҳамин бо дастгирӣ кардеста видеоро монтаж кардеста ай ҳамат хоҳиш мекунам каналша дастгирӣ кунен подписатсия кунен бародари тоҷик ҳамина ваъда дод ки ақората бас кардагим ягон видеомда дига ақорат нестай мега ку дуроен ҳами бибинен ҳами рост мега баъди ҳами эфири ма ҳами акай бародари тоҷик да бидуроен акаҷон ясум кидат кардагиан ягон илоҷ дорен ҳами чи қиссаи шидагиай бачавоча ватсап дар роҳи ки инстаграм да навис мушкилита чи мушкилӣ дори номероро мепартоем иншаалло ватсапда гап мезанем далша ман успед намекунам ҳама кати якябора гап занам ягон коробор бошад бигем иншаалло ягон компюта билет барои ватан баргаштан ман аз ҳисоби худам мегирам ман да алоқа буроен гап нестай шерина ту да алоқа мебуроян иншаалло бародари тоҷик да алоқа буроя ягон компира мега агар ватан баргаштан хоҳам мега ман аз ҳисоби худам билет мегирам ягон кас да ҳоли гирифти акаё не ку ҳами ягон видео ку партохи ягон кас да гирифтагита бибинем то ки ҳақиқат дошта бошад баъд рекламат кунем бо просто так реклама накунем охи бо дар балои ту монем ака чӣ хеле ки мебинӣ дига ягон каса реклама накардестем аз сабаби ки фиребу найранг бисёр ай дар ҳамин зиндагӣ ба ҳамин хотир азизон дили дромада обуна шуд салом алайкум акай коля сузен хубен саломати шукри аллоҳ коля ти чутор бародарҷоно аҳмад мисол мегӯянд ки чуба номи канали дихалия ухалия мардум ин номи канал ман номи ман нест охи ҳеҷ кор намекуна лишни ҳамин гапо чӣ дар кора сообщени мара хон бинавис бародар сообщени хита мехонам ҳама каса салом алайкум як бор дига бародарҷоно шайдило дига нанависти бародар кадоме ҳастем коля дай пожалуйста свой номер не могу брат коля таҷик в инстаграме напишешь всё найдёшь в инстаграме коля таҷик всё бародарҷоно номеротонро намонен аз сабабе ки бениҳоят бисёр аз занги телефонӣ атве дода наметонем занг задан да успед намекунем як хелем тоқаи ма фикр мекунем як разбора ҳал кардан дар кор шайдило зинда боши ашуров ҳамиҷа ҷои амхали гапои лишни нестай брат фаҳмидем чӣ чизе дори ватсап да бинависен мегум коми ватсапам медонен ватсап да бинависен салом алайкум екатеринбург коляда салом алайкум бародарои екатеринбург дар номи худованд маром нами екатеринбург рафта будем ба осонӣ бе ягон ҷанг ҷанҷол бе ягон видео бе ягон гап хабар ҳам бародар якдигар фаҳмӣ кардем 100 чанд ҳазор сум буд буровар додак бародар мақсад дига видеоам накардем шерои нар шумо мара правилно фаҳмен як хелет мегӯем ки ака видео бисёрш то охирша неста охи бародаро ин ягон клип неста ки мо инҷа то охирша я бало кунем сиёмка кунем мақсад далш гап чап дига мешавад кору бор мешавад инҷа ҷанг ҷанҷол ай бародар фақат ҷои хубша мемонем мақсад мардум бибинад ки мисол мерем дар ҳақиқат ягон ҷои дурӯғ нестай ба номи худо қасам хоб бовар кунед хонед просто ин видео намешавад ки ҳами аввал ҳамхе сиёмкаи сар кунӣ салом алайкум камера памера кати биёи бародаро шумо мара правилно фаҳмед бисёр моментҳое мешавад ки мисол ин
نیمی گپ ویدیو سر میکنیم میشولای. سلام علیکم برادر. زنده باشی برا. ناری بدی ساغرچه. زنده باشی شری الله. همتون در گپ ندارم. ویدیوی من همین چیستا کافه و تلخ مونده با تماشا کنین که زندگی چخیل مشکل چخیل خینده برادر کدامید که کیدت خوردگیم به قدری همون آدما میرسیم به قدری ما میرسیم کدامید که اگر مقصد کیدت خوردگی نیستین کای پروا داریم برادرم سر میگه کای پروا گیش نداره راسته پنج آدم در آمده و بونه شوین شکل احمدی کلام چند بلد خریدی اکای برادر توجیک یگون چی نویزوخی نوشیدگی کرود جواب تیم برادرها اسمس های کدامی تکه اتوی دادن همتونم خفه نشاین اینقدر اسمس یک اورا ما اتوی خونده اتوی دادن همتونم همین 444 تا لایک همه بینم خلاص همه 500 تکنین اکا بوی کای میشوه بوی میشوه کتی سند اکا کلا ای برادرو همین سوال کتی به خدا دل ما گرفته همین سوال بوی کای میشه بوی کای میشه یا خیلت میگه نه برو یا خیلت میگه برو یا سناد خودش ادکاس داره که سوم میگی تو سوم نگو میگه کسی در جای کار در کارهای مانده علاقه برایم 444 کردن چیه 444 کرد 472 تا لایک شد بچه ها یا دستگیری دیگه کرین همه 500 تا شد دیگه برادرها هم بدره ببینم اقصا اگون کار بیو در پیتر کدامی کار داره بچه های اوچه کدامی که مقصد میخواه که مو کار پیشنهاد کنیم پیشکی میگم که نشوه روز مومنتی که کیدت پیدت شوم بعد بالا مونیم که اکا وای کانال توی افتاد که ما هم وای سنجیده نمیتونیم که وای کاری وای عاقبتش چی میشه برادرو ما همین توجیکو کم تر سر و سیمایم بسیاری ما سر و سیمای سخت سر و سیمایم همین در او کار مونده همین جای استگیم هم با تلفن حال شما میخواییم لایک با کلوش زیر کنین هم اکسا توجیکستان با پیش زنده باشین توجیکستان ها سخت دوست میدارم با خدا خواستم راوی باشه برادرو کی میدونه راوی مرا یک گلاسوی یا واتساپ دا زنگ زنه التماس یا وطن رفتن در کره راوی باشه کل دای سر نه اخرا نکار میکنن زنگ نزنین ای حمد احترامو نخویش همین 499 تشید همین 500 لایک کدام میزنه و زیبا فکرم گپ تو ندارم شیر بچو 500 تشید نه 499 تا 4 آدم در کره بود ای گپ نیست شیر بچو زنده باشین نمرات کل تاجیک اینستاگرام دا نویسین انشالله اسپید نمیکنیم برادرو یا خیلی ما در افیر سر دادن دا اسپید نکردستیم چه خیلی کختون میبینیم پیش مقصد چه خیلی افیر بیسو سر میدادیم زدم اکا گم ندارم برای لایک زنی لایک 500 گیر کنم وعدت جی گم نیست برادر اینا 500 شزدم سرازم فید اختا شناس نکردی برادر سلام علیکم مجیبو و علیکم السلام نمرات برادر جناب بخشش نمر دادن نمیتونیم به نهایت زنگ تلفنی زنگ نزنیم برادر و واتساپ در اسمس تمام اسپید نمیکنیم تلفن رو برداریم جواب میتونه که اینستاگرام دا انشاءالله کامید به جواب موندگی نیستین و فکرم بسیارت کامید که جواب نگرفتین اولش خداوند جواب میگیرین من خودم تو اسپید نکردستم برادر جانم از شما فقط
тамошои барҳаво лайк падилит сакнен, подписат сакнен бародарҷону. бениҳоят подписчикои ма камай. барои кору бояд 1 миллион 2 миллион подписчик ҷамъ кунӣ. ба жизнам рисковат кардистам. нари Тоҷикистон овруи тоҷикӣ. Зинда бошӣ бародар Давлатшон. гап надорум бра. номерои ватсапа медодем. инстаграмда коми мушкилиш ҳама нависа, номери ватсапа метем. смсои комира хонда натонистем, хафа нашем. муртепа бампе номеро дате. салом алейкум рон братишка, сози тенҷи ҳисор омадӣ. ман як хабар гир коро тенҷа братишка. ҳисор сити нолаф. гап надорум иншаалло. салом алейкум акам, ба худо қасам як ҳафта меша номерота хом бекор ҷои кор. билолҷон ҷои кор надорум а бародарҷон. ҷои кор ҳамин бира бозоро любой бозорав ҳамин тоҷикои моро кор намегиранд иншаалло. лайк аз номи абдулхайр. зинда бошӣ бародар абдулхайр. барои лайки задагӣ зинда бошӣ. худованд кадомед ки лайк аз зер мекунем дастон дарда набина иншаалло. дуогӯ ҳастам. салом алейкум ака, сози тенҷи саломатият хуба. наре илтимос сообщение Билола хонем. Билол инстаграм да навис шербача. бо имени ё не? коля брат, як проблема дорем. бародарҷоно, ман любой проблема ҳал карда наметавонам. шерои нар ин занг мезанад, зиндагим вайрон шуда. я пашка занг зада, хонам ихе шуда, хонам дар гирифта. ай ҳамад эҳтиромона хоҳиш мекунам, мара правилно нафаҳмед. ман любой кора буд карда наметавонам. ман ягон дурӯғ, ман ҳамин каналимда ягон гапи дурӯғ нестад дар ҳаминҷо. 570 чида лайк. ин лайк бояд миллион шава, миллион 570 чия шенина. бародар ба худо қасам як ҳафта мешам метрода хом бекор. валлоҳ қасам, агар дар метро хоб бошӣ, ҳозир дар инстаграм навис, ҳозир ҷои хобот рӯй мекунам. хурду хурокут катӣ. инами ҳозир ахидеш. ягон кор накито, ягон кор шудана. инам пеш як бародари узбека бурдах Подмосквада мондагим. иншаалло ҳамҷа рӯид мекунем мера. ина агар дар ҳақиқат урӯз як занак нон надорем бихӯрем, гуфт ака илтимос рӯӣ ку 500 рублиш рӯӣ кардем барои нон. нахоҳам қаак рӯӣ кунӣ мега. пули автобус пули мам рӯӣ ку мега. мо наметонем ихали кор карда. ман ягон фраер нестам. ягон зот да пул мул нест бародаро. чиста случай ягон нишастни случай худам ба дидшум бинум бародар, дилум сӯза. ман ай кисаи худам ягон ҷо ютуб путуб ман даво қапули калон наметавонам. не ки пранки зу гап неста, гап не. ҳамин фақат лайк ҳамонен, подписат сакнен, тамом. ягон чи дига шумо дарконен. бой боснанд ҳарчи шуд. ака як бор хон сурат ароса ёфт. сабр кун, ба ҳама ниятат мерасӣ. зинда бошӣ ака коля. ҷудаем. хонада бародарҷон. зинда бошӣ ака коля. ҷудаем. онум братишка, ман дар ватсап навистам, ҷавоб надодӣ. номеро ватсап да навистӣ, ҷавоб надодум. агар ҳамин рӯз як рӯз ду рӯз шуда боша, мумкин агар давно шуда боша бародар, бо нависӣ ҳеҷ гап надора. як бор дига нависӣ. азизони дили дуромада абунаша там леки ака якчи азизонот катим. як бор нагуфти коля таҷика дастгирӣ кунен ҳами 100 000 шава. бача ками дигаш монда, ками дигаш ҳаму китоба бигирем. чӣ китоба дар ҳамин ҷо нима зад ҳаму китоб. ака номи инстаграму чия? коля таҷик, спартификаи сафед тоқии сиёҳ.
زنده باشی اکا. سلام از بچه های فرخار. زنده باشی برات، زنده. اینستاگرام تا بگو. اینستاگرام کل تاجیک پروست نویسن یا که دفیس 010110 اینستاگرام بگو اکا. بگو کانال تا رکلام میکنم. برادر توجی گپ ندارم برات. همه اقورات بس کنی رکلام 5 سوم برای خودت چیست عوض دخ پدرکا. خودت میدونی کی هست، حساب شستا چند سمایه وایش هم از نرخوص خودت 100% میدونی. لیک چیست اخی پدرکا سینار با پیش. همه اول پادشکت کرده استم اکا. پادشکت میکنیم اقورات پوگیزا بس کن. کمی سگای میجا که تیر نبارو زوادید میکنم. فهمیدی براتا؟ او سگای او را همیاد نتی. چیست واتساپش در چیزی می نویسی بنویس در یوتیوب ترا پروست استفاده میبرن اکا. کل همو کورچشیم. من کانال تا رکلام میکنم. من گرنی سرچ خیلی. گرنی سرچ خیلی. کلوبی بچه از سازم شکری خدا برا. اکا سناد میکنم. کل ترسی چمو چی گفت. تنین. سناد میگه کل ترسید ما خدا میترسم. ما هیچ کنا میترسم. سازن خوبه انشالله بقبلای که. گپ ندارم شیر نر برای لایک مونید اینستاگرام تا بگو. تو 10 بار میپرسی اینستاگرام. کل تاجیک گفتم برات. اما که پرانکو چی شد چطور پیشروی نشده است ای طرفی شما سنت پرانکو و کدام که سنت پرانک تماشا نکردی برادر. کمی تماشا نکرده بدره در کانال ما تماشا کنه بدره در کانال سنت تماشا کنین. او را هم دستگیری کنین. امو را هم 100,000 در قریب خشتگه 90 زیاد شدگه. پد پیشکوزی دستگیریش کنین هیچ گم نداره برادر. کمی در اینترس نه بدون تماشا کنین. مقصد بعدی پرانک چیکو کرده. من خودم در بخدا اینترس نشد در اومده تماشا کردم. وای زنگ زده در شینمانتاژی که در گازه لایکو. اکا دو تا لایک کردم. گاب نشته. 85,000 موندگی. چی 85,000 موندگی؟ پول؟ جوش کدام جوش دونا هوای نویسه برادرو. یادش نویسته که ما جوش نمیدونستم خودم میرفتم میگرفتم. اخ تو که جوش ندونی ما جوش اگه جو میدونم تو قطیبای سر کار کردگی. نشد ایروی پی نمیکنیم برادر جانو. یگان آدم خوب ایوین پسلنیکوی خوب شما هسته برادرو. حق شما گیره کار بود میکنم مقصد. حال ما قطعی همی از 4 پسلنیک شینوس هسته و زیاد چک چک میکنم. میگم امو را کنه اتکری تا بگی اختا مقصد فریب شونه که اگر ای دستت بیو کدام اخی خیلی ما اتفاق که نیستیم امو را با اخمق میکنیم بولیش نگاه میزنیم. اکا جان چخه علاقه برویم یا خیزمتا. فقط اینستاگرام دا برادر. اینستاگرام دا پروست این اخی کل تاجیک می نویسی صبر میکنی انشالله اتویت همه گیری برادر. اکا نمرو در کنم قبلای که اکا گپ تو ندارم. 665 تا لایک موندن مردم. تگ 1 میلیون آدم با فکرم تماشا کرده فیرا. خداوند زنده باشین سربلند خانه آباد کیدر نشوین کیدر نشوین. تمام همین قچی میخوام ما در دنیا برای خودم چلی ما همین اکی مردم توجی کیدر نشود. تمام این همین خواب بشیدک برای ما. ای سوری اکا چوا عطفه اخی برادر جان یا خود توخه نیستی که قطی چینم چخچخ داده عطفه داده. ای حسار جگر حسار این همی کام حساری علاقه بزنه. ویدیوی ما را کام حساری پدیلی چه بکنیم. حساری 10 بار میپرسن. ای تاجیکستان سلام ای بچه های کمسمال حسار زنده باشین بچه های کمسمال حسار. ترکیه در انتالیا شهر سلام دی روزا خواهد هیچ اومد فقط نفهمیدم. خیلی زنده باشی ترکیه در چی پیش درگه کراچی زنده باشی. بلوناش فوسیه سنت بلوناش فوس کردیم.
ҳисори госуворӣ ҳисориҳо шери наранд, шери нар. Тоҷикистон айрӯи нами ту бори одам нами говсувору повсувор мегинам, хеле гапои лишни мегинам, лишни кор меша брат. Ана Имронҷон салом аз бачаҳои қалъа. Зинда бошем бародарои қалъа, Қалъа сити. Нареам шаҳрӣ будай брат, гап нест. Салом Агидрайзо Зоир, зинда бошӣ зоирҷон. Акакула да Москваи, Москвада парвон мекунам. Бародарҷоно, ҳамин гапи дурӯғ чӣ дар кора? Любой зоти одамизод дурӯғ мега. Не ки мо мардуми тоҷик ҳамин гапи дурӯға бовар мекунем. Гапи дурӯғ дар кор нест. Рост шайна ҳақиқатша мегӯм. Праваи расистӣ гирифтанаш осон нест. То я шиноси хуб надошта бош, то я одами дуруст набоша. Ма шаҳрвандии Русия дорум бародаро, права надорум. Худам натонистам, вале айдумшам нашидам. Якумш дуюмш бародаро, мақсад канал наёфтум. Манам хостам ягон канали ом ки мақсад ранги усули ҳами худамонаку тоҷики ҳами худа нахт кор буд мешаку. Авхали хостум, не ки наёфтум ягон канал. Если возьмешь это лишний гапо не пиши, братан, лишние вещи. WhatsApp, Instagram. Салом айноми бачаҳои тестестрой. Бачаҳои тестестройш куҷо бошаи? Зинда бошӣ бачаҳои тестестрой. Тестез ҳамин строит кардан рафтан мегирем. Ма фикрам ака зинда бошӣ ба пеш, акаҷон шери нари зинда бошӣ. Ма дорум. Чӣ дорӣ ту братан? Салом алейкум. Фақат аз шумо просмотр изда дорум, поделиться, подписать. Я дастгирӣ дига кирен шерои Аллоҳ. Ҳамиқа дастгирӣ карден гап нест. Я дастгирӣ дига кирен ҳамин то 100,000 шава ку ҳамин китоба бигирем. Ягон видеочаи хуб мекунем бародарҷонон. Аямат хоҳиш мекунем лишни гапои лишни не. Коми ҷоям медоне. Мақсад ҷои ҳамун бадбахта медоне. WhatsApp да нависе. Я бор нависти ответча нагирифти, иншалло бо навис брат, ягон ҷои камбудӣ надорад. Я худам тоқаем фикри мара кинен, правильно гап мезанам. ҷавоб така. WhatsApp да, Instagram да любой вақт ҷавобша метиҳем иншалло. У санат хича фукс карда. Гап неста бародар, ақорат дар кор нест, шерои Аллоҳ. Ҳазор бор мегӯм, у саната кияю барои хичай. Мақсад ма лишна ма худам мегӯм минени маяй. Ин минени санат неста, ин минени ақорат накунен. Чем ақората бидурем бибинен ӯ чӣ кор карда, ма чӣ кор кардам. Мақсад якум ӯ расид имуществои мая, мақсад портид кард, маям рафтум имуществоаша портид кардам брат. Мақсад ози ма лабаҳоиша мешикастам, ин уже неинтерес набуд ки мисол ӯ кора ӯ кард. Я хеле нависта ки бояд лабаҳоиша мешикастӣ. Ана комментарҳои ҳамата мехонам шерои нар. Лайкотонам гап надорум, коми лайк ажлед намекунад, зинда боша. Дастгириётонда просто гап надорум. Ана минениҳои хитона ҳатман нависе шербачаҳо дар тагои комментариҳо. Зиёда 4,500 подписчик дар Instagram дорум бародар. Коля таҷик сертификати сафед дорум. Медуроя ҳамун чизои хидма ҳамун маълум айда ҳам чизои ма ҳеҷ поделка кардан наметавонам, барои чӣ ки чим чихали дили гурда дар кора барои ин корро поделка кардан бародарон. Имина ая канали ма мебуроя хеле видео. Ба жизнь рисковат кардани кори ҳар марда кам неста бародарон. Экзамен права вождения чанд тависта. Правильно, экзамен ҳамаша ҷамъ кунен, праватона здад мекунен, ништияк меша мера. Ман шиноси правака надорум, ҳеҷ кара бовар намекунам, ба ҳамин сабаб права надорум худам праваи расистӣ. Ай сабаби ки ҳеҷ кара бовар намекунам. Ман худма ягон хали доно нагирифтаистам ба чизе ки ман медонам бародарҷоно,
ҳар кас да бовар накунед, сум напартоен дар любой кас. Агар комент ки ждат кунен, лайка зер кунен, ин видеоя ман мақсад мебурорум. Агар бихоен инамҷо ҳозир мемонам, видео комент вақт дорен, 12 минут вақтона мегира, гӯш кунен. Ҳамин ака чихе фиреб хӯрдан. Салом алейкум бародарҷон. ва алейкум салом. Салом ба ҳамаи бачаҳое ки муҳоҷире ки мисол чи Россия дар Германия чи мисол дар тамоми ҷаҳон ҳастанд, махсус ба бачаҳои клуб, ба бачаҳои шаҳрванди Тоҷикистон мерасонам ки ҳамин чизе ки ҳамин акаи Комрон ё акаи Колия мисол чизе ки ҳаста ҳамин ҳақиқата. Ман ина ба худо қасам ина мехӯрам ки ман ҳамин одама як бор видео бародаро связь мурд аз бойна худис бародаро, ман аз шумо хоҳиш мекунам ки бар ҳамин чизо соф чӣ нашен, да мақсад ба фиреби ҳамин русои мисол чи молдаван чи армянан да фиреби ҳамин нашен. ман да ина ай Америка шаҳрванди Америка ҳастай дар Афғонистон США кор мекуна. Капитан Сандра ҳастай. ман да ҳамон хел гуфт ки мисол ки толибон меоянд ки на адел ахран аймора мезананд ки чиз мекунанд, пуломон дар ҳамон ҷа месӯзад. гуфт мара ҳамон адел ахрана занг задиан ки биё пулотна бигир. ина мисол ҳамон одам ко ман аймои июн ё аймои май ҳам бигем хато намекунем. ман чиз однокласс қатъи ҳамон гап мезадам. гӯш кардем бародаро, аймои июн мега қатъи через однокласс гап мезадам. фиреб кардааша ки я дунё пулай ҳамонро мо ҳеч ка надорум, касалам, мақсад роҳӣ карданем. гӯш кунед дарши чӣ гап шудага. ҳамаи данёма ҳамаи серияи паспорт ман мисол ном, фамилия, отчество то адреси хонамона додумош. ҳама чиз дод тимош. гуфт ки ман 22 сентябр да меоям. гуфт 22 сентябр да гуфт ман гуфт мисол як ҷо биги секрет бубон. ман гапша нашикастам. мисол ман ҳамаи ба гуфтош кардам. ки ахир ки омадан дар Москва як рӯз зангам зада, гуфта ки мисол таможни гуфт таможни 55,000 рубл гуфтестай. мисол ки ма да пул бигзарон. гуфт ҳамин послуката роҳӣ кунам ба Тоҷикистон. Доставка агар не то Тоҷикистон то дари хона буд. не ки ӯ мақсад мошенник будай. чанд сум додишату ака доставкада? доставка 55,000 рубл гуфт ака. Не фаҳмидам. гуфт ака худод ягон сум надоди ки мада номерои карташа дод. не мада ака гӯш ка акай ма мада номерои телефон акай ма гӯш ка ака ҳами худод фикр ка ҳамун чанд кило борай примерно? на чи 3 кило 23 кило бор. килош чанд сум боша ай Америка? агар 500 сум ҳам боша ман намедонам ака, рости гап ман дидагӣ нест. килои бор агар бародаро 500 сум ҳам боша 10 килош 5000, 20 килош мешавад 10000. ва ай 55,000 рубл пурсиданд. ин мара занг зад ки ака ман ҳамин пул дорум, мақсад тайёрум да ҳамин карта партом ҳамин пул ака чӣ савед метӣ? ман гуфтам девонаи, мақсад чӣ хет 55,000 кадом доставка 55,000 меша? худод як бор фикр кун. просто чоп кардагиам бародаро дар компютер номи ҳамира видео кардагиам, роҳӣ кардагиам. берун бромадагӣ нестам. аммо хуҷанда як бор хуҷанд рафтагим ки ба мурам кони бодомаш рафтам. як рӯз якним рӯзи содам абрад нагаштам омадам. дига наисодам бисёр ки ман мисол дига давлатора дидагӣ нестам. ба ҳамун хотиракай коляҷон майна бо мегум ки ба ҳамун хотир ки шумо да ман бромадагим ки чӣ ба мақсади ма чия ки шумо ҷаҳондидаед. шумо мисол бисёри бачаҳои тоҷика дастгирӣ кардагиен. бисёри бачаҳои тоҷика мисол дидагиен ҳамаи ҷо да чӣ хел фанчон кардагиан, чӣ хел фиреб хӯрдагиан. на ӯ 70,000 рубл гуфтан, 72,000 рубл гуфтан. на ӯ бародара шумо гуфтен ки ака нагзарон, дуруғай. мисол ҳамин ака бори я бародар занг мезана, мега ки инамиқа пулум мақсад пурсидестиан ма да я дучи ай доставка роҳӣ кардагиан. ай Америка чӣ хеле кинем бародар? 72,000 мега пул гуфтеста. ман гуфтам нагзарон бародар, ин мошенникӣ ай. мақсад фиреб мехӯрӣ.
ака гуфт ваҷаҳада чиза. Ман гуфтам чия ва ки қимату даставка чӣ рӯй кардан Америка кӣ дори ягон хеш таварруз рӯй кард. Я минут бародарон. Лаба ака. Ва алайкум ассалом акаҷон. Шукри Аллоҳ ака. Ки? Хай. Гуки я недели иногда не могу до него дозвониться. Гу майлади что вай мега. Вақта каша то сиюма издар мекне пула надод. Аппарат ша мефурӯше меда. Доказать кна гу, доказать кна. Саат фоиза ака ягон гар натарс дар ҳамин зиндагӣ. А як одам ай Аллоҳ тамом. Сабр ки то сима Аллоҳ нигоҳбонад дар эфир истагим акаҷон мардум ҳама гӯш каиста. Майли ака Аллоҳ нигоҳбонад. Ҳамин бародара 460,000 ки дод карда будам. Рафтем ҷанҷол. Я аппарата гирифтагием бародаро 1 миллион аппарат. Мақсад шумо мефаҳмед ки чӣ хел қин дар ин кору просто так намешава ин кору. Аппарат 1 миллион меистад. Аппарата ина гирифтем иншаллоҳ 30 да бояд пули каратиан. Ана одам подключат кардае ки типа беспредел карда ихе карда. Ина кор ҳамиай бародарҷон шумо я лайк намонем мақсади қадар ҷанҷоли қадар гап чаби қадар чи. Ана далши гӯш кинани бечора акая ки ҳамин рӯз агар мо сабаб намешидем ин ака 55,000 мисол ҳама ба гапи шумо накадозе ай гуфтагӯш пушаймонад. мақсад машиникия. ана ӯ одама мо занг мезанем ай Тоҷикистон ина бо ман мегум ҳамин ҳамаи бачаҳо бубинанд ҳамин ютуб да ҳамашон бифаҳманд ки ака Юсуф меган ай корезай 9838 номерои мошин шай намошои зинда ҳай. Ман худам урусиро намедонам некнамо акҳо қатъина гап задагем прямой телефонаш да занг задагем. Прямой телефонаш да занг задагем ака телефонаш қатъи суҳбат мекунем мегае бача ахта хай шинос кун номерои суратта ёки сурати ҳамон посулкара роҳӣ ки мо да мо мисол бубинем ки ҳамон чиз дасту дай мо ин ай Тоҷикистон билет мегирем мехезем мием мега вақте ки пула бигзоронем баъд суратча оли ака дар роҳӣ мекунам ҳама мо гуфтем ки ту мисол биё живой на акай колия миёя ай пеш живой қатъи гап мезанам пула даст даме. Ҳамон одаме ки ёда даставка бояд даставид кина ай Америка бародарҷоно кадом ям хеле мушкилист агар видео кина агар мисол дига бародаро да дарс меша ҳамин роҳ да намезананд мақсад видео ягон ҷои айб изоҷ нест дамо мардуми тоҷик фақат ҳамин айб шидаги ҳамин видео чӣ ҷои айбай мақсад ози асри 21 ҳамин чиза талаб каиста ана кадоме ки мақсад авхали фреб хӯрдаги як бор видео кина ки дар ҳақиқат чӣ қисса шидаги пула чанд сум рӯӣ кардаги чӣ хел ҳамин инам чӣ хеле ки ҳамин бародар гуфтаистам як бор видео кинен партен да ватсап ман видео мемонам бубинем ки мардум инам як занги телефони ҳамон ози ришад кард 55,000 рубл мақсад 55,000 рубл ёфтанам дар Тоҷикистон осон нест. Ин мардак ай Тоҷикистон мана занг заниста мега ака ҳамин бор омада ай Москва ай Америка роҳӣ кардаги ному фамилияма танаша би я ному фамилиятона навис роҳӣ карди низначид штовай барои шумо бо гуфтаа ки пул роҳӣ мекунем чӣ хел мо мардум иқа бесаводем ки марам рости гап 2016 сол я духтарам хали навис ман ответиш додум специально ответиш додум ай Америка қадар пул дорум шум тоҷик буд вақти шуда мега ихе ухе ҳамин гуфтеста гирифтем бародарҷоно
мақсад в концовка аэропортро мега бор омада аэропорт занг мезанем мегем бор омада мега о $300 я номер да гузарондан дар кора мега бора мебаранд доставка хонат метиҳанд мега дар аэропорт Тоҷикистон ин мошеннико дар любой рӯи ҷаҳон ҳастанд бародаро фикр кине ки мақсад пеша як кора кардан фикр кине пула даст дамета ту посулкара битеш негуфт бехарза акай колия ина як акай дига ҳастай низом меган варданашака дуруғай ватсапи ҳамун одаме ки мара пул гуфтагия да картам гуфтае бигзарон рақамои телефонша мегум акай колияҷон ҳамирам да ютуб бубонем ки ҳамин одама занг бизанам биганаш плюс 906 960 263 91 90 номерои ватсап шай тамом зинда боши бачаҳошо ҳози ака ҳози ман номерои телефонша бовақти вақт ҷавоб наметам номерои ҳар каса намевардора ана телефони дастиша лубой номерда мевардора ака ҳамишам бо ака записта бирава записта буд бирава майнайсар ака бо мегӯм ки та телефони ватсап шуда телефони ҳар каса ҷавоб намета ана номерои дастиша занг бизанен ако любой тата ҷавоб метад чӣ мисол номерои Тоҷикистон чӣ номерои Россия чӣ номерои дигар занг назана ки фреб шон кина ба брат лаба я он ка занг назана ки фреб шон не любой каса ка занг бизана ҳамун одаме ки агар ки чиз боша бига ке бародар буд инстаграм да нависе коля таҷик номеро ҳамкали чиз омаге ба номи ҳамин бачаи тоҷик лайк ахирш я 1000 кадем ки бародари намар 781 дастгирӣ тамошо кардагием ҳам хел гапҳо задаги мисол через шумо буброя мана номерои телефон ман илтимос ҳама чизи ман секрет мебоша акаҷон тамом чиба ки ман 100 душман дорум ака тамом бародарҷон тамом ҳама чизи ман секрет боша ака ҳамин номерое ки ватсапи шумо да занг мезананд ака мақсад ин бародар худаш хоҳиш кард мақсад ҳама чизм секрет боша овозум боша мақсад номерош набоша суратш набоша чизе ки моро хоҳиш кардан ҳам видео мо ҳамуро мекунем бародар хали видеое ки комика дигар бзанем мо ура видео намекунем ишам правильно фаҳмед видео просто так намешава ягон видео ҳама видео меҳнат мекунӣ барои видео занг мезанам бига ҳамун бачаи тоҷика номерош абитем майли пускай шумо битен ака не бародар мо номер ҳеҷ карда ягон кас наметием ана комеда дар кора да комментариям навис авай худиш да авай да те тамом мо номер тира дига сахранӣ намекунем бачаҳо ча алони габонот занг зади алоқа даем хати саломат боша ҳамин як бор дига ҳамин рақамои телефони дастиша бугум ака баъд гуфти гапҳо дарди дилм холӣ мешава майла бугу ҳам беҳад илтимос кард ки ҳамин гапҳо маро 968 191 раҳои шавад 4 клен мегирӣ мера 3 клен акай ки худат фан хурдай 70,000 гузаронда чанд ҳазор гузарондагӣ ҳамин акай колия гуфтагӣ такие бародар нагзарон шумо беақлӣ кардем ҳамин рақамота занг бизанем биген шайна агар тони биравна посулкаи мара бигир ин ҳоли ангилӯза ки буги мега бародаро ягон посилка ягон вақт ягон кас пули рӯй намекуна я дар хобтон мебинед ягон вақт дар фикртон набия ин кор ки шумо дар ягон кас Америка сум рӯй мекуна бедарди меён 23 кило пул як бор фикр кунен то баканахуда дар любой кор бовар мекунен любой кор мардак мега ки ака мега мегум ам аввал нагуфтаг ман мегум чӣ будам коробкада мега пул не я чи ҳаста мега ака хиста рӯй бача чия ёхидам 23 кило бор чия ёхи кане бор бугу гуфт ака хай рост ягон пулай гуфт хай нахтон я фикр кунем 23 кило пула чихем бо рӯй мекунам бо мега ки агар ӯ қапул боша охи айлави авай мегира доставка поставкаша агар ӯ қапул рӯй кун боша чизе ки то дари хонатона худиш набия ӯро бовар накунӣ унашава бора ҳам пул агар омад то дари хонаи худиш мебиява ӯ қувват дошта 23 кило будаи наход ҳамин
55,000 шанатон вайлак ҳам коробка ӯй ки 55,000 гир гонашо бора пато ҳами мардуми мо фреб мекунан онагаро ё айгиҷо пайдо шидиам американсоя мардуми моро фреб мекунан акай кола 23 кило сумрӯи када бошанд чи ба ай 55,000 мепурсам ҳозир 3 килоро бигирам ҳаёташ ака бародаро хоб бовар кунед одамое ки сумшона гирифта додаге мегем як бор голос ява фаҳмем ки буд чи буд ака сози намега ба худо як бор занг намезанам намедонам барои чи ҳамаш бо айфини 23 кило бо гуфтам ку бирадам 23 кило сум боша нахоҳ ай 55,000 сум пурсам инам хали бо мардуми мо бовар мекунам ҳозир ман инҷа гапи хуб мегум 200 кас гӯш карда намефорашона хай маҷбур гӯш мекуна яхелес аунҷа гапи дурӯғ рафтеса 55,000 пула мега теба мардак бовар карда ба шерои нар алло нигаҳбони ҳамат нервиҳо беҳад хароб шудаги комментария дар нависен ки эфира кайёд дакунем кида кай вақт удоб най кадоми дабар май бародаро подписатсия кунен иншааллоҳ аввалаш худованд ана 100,000 шуд подписчико ҳаму китоба гирифтем меган 800,000 зиёд шуд ҳаму китоба мегирем ана як видеои хуби хуб мекунем бениҳоят ки хел мардум бибинам мақсад ҳаловат бара ман метонам хеле ки мега ки ту метони сагра ман метонам любой видео хеле ки видеои маъқулатона иншааллоҳ мекунем бародаро фақат аз шумо дастгирӣ дар кунед рост мегӯя ка бой чӣ шуд бой зинда ва саломат бошен ин савола маро натиҳин бой чӣ шуд сината битен ин савола синат дар видео фақат видео мекунад гап мезанад худаш бояд гӯя ки бой чӣ шуд сози хуби бурад бародарои нав дар омаден барои лайк задантон дастгиритон подписаттон комментариҳои хубтон як бори дигар ташаккури зиёд бародаро аллоҳ нигаҳбони ҳамат сарбаланд хонаобод зинда ва саломат бошен дуогӯ бошен мерем мо бародар шаби хуш ҳаматон ман метарсам бугӯина сар шуд 07 ман аедини аялло метарсам 07 ки боши то хидомат чия гап зан камарда ки да ватсапам навис ай чӣ метарсам едини аялло метарсам тамом ягон зоти дигар наметарсам хай бисёр гира ҷон ман мегирифта ягон чи дигар небуратам ё ки як гапҳое мегишенинар ки специально мекунӣ ҳамин одама хеле завадид мекунӣ санат катима мезана бародаро ҳамат хоҳиш мекунем гапҳои барода аҳамият натен ҳамин зиёда бародар занг зад ки ака ҳамин санат катима буроя биё қати худуд чида да худуди хали кард номардӣ карди хелхе бародаро ягон вақт хафа нашавен а ягон кас майла чӣ коре кард накард худованд бибахшаша мақсад зарар расон рафтум зарар марасондум тамом ягон чизи чӣ нест он чизи дурӯғ пурӯғ нест реальный буд кору мақсад бозам сарбаланд хонаобод зинда ва саломат подписатсия фаромӯш накунед аллоҳ нигаҳбони ҳама